пешравӣ метрои хуҷанда сохтанд. имрӯз 24 майи соли 2067 ҳамаи одамон барои тамошои метро омаданд. номи метро экспресс 67 мебошад ва ман худи ҳозир дар корхонаи хуҷанд 2067 мебошам ки 2 дақиқа пеш аз рӯи бисёр хурданам аз он ҷо пеш карданд. бача гап занягон чӣ мустақим рафтӣ сай. соат 5 шид охи вақти корӣ ба анҷом расид. озодӣ хай бё навоши качкаи мароботи ма бурам хона. ростиш и бега яҷо ташкили даъват кардиянд баъд пага миёрам. бевиҷдон ӯ каратам та ҳамхи гуфтӣ неки наевардӣ. бача не переживай я танав мехарам та. ту ҳами дунёро ба машиникит хурда инеки. бо шумо буд паҳлавон ҷекович. салом алейкум ба ҳама асозен тинҷен. дар барномаи мо ирӯз ҳамун одаме ки метроро сохтай ҳамуяй бинед. даҳша даста поён кун. ку гап занен ака шумо созми тинҷми саломатиатон хуб? ай куҷо нав сел али ошу ду коса шӯрбо хӯрдам. чоташ камдарди вазми ишидам. короче говоря я рулон бумага тайёр куд. усуш тоғрияй парвонака шумо ҳами главни бигин шумо чӣ хел метрора сохтен? ман вақте ки ҳами кӯдак будам ҳама мара метро мегуфт. пацанои қишлоқ аялав буромада болои ма катацӣ мекарданд. баъд ай ҳамучен дар дили ман шавқ ҳаваси метросӯзӣ пайдо шид. я вақтҳо ҳама прикол мекард ки ҳами метрои хуҷанди я одам тоқа сохтесай. и гап ростай прикол нестай ман худам тоқа сохтам. хай майли пускай ку нақл кунед чӣ хел сохтинаш? короче соли 2017 буд. баъд ман ҳамин навай хизмат омадам гуфтам барои метро сохтан коригар қабул кардесям. ман давида карда рафтам кор да гирифтан ман неки худам тоқа будам аввал. баъд я одами дигарам оран ки ӯ ҳуй хурда гирехт рафт дигар худам тоқа мондам. неки ман гуфтам ҳамира то ахирам месӯзам дар дил мондам ҳамира. ҷои хобтон шарт шароитш чӣ хел буд? ягон шарт шароит надошт. рӯзаҳое ки ҳаво соф буд дар таи дарахтҳо хоб мекардам. рӯзаҳои барфу боронда дар таи мошинаҳо. ин шахсе буд ки дар муддати 50 сол метро сохт худаш танҳо бе ёрии ягон кас. хайр аз хотирам баромадааст мара кори нав даъват кардан киштии кайҳонӣ 2097. акнун метро ба ҳаракат даромад. интизор мешавем ки кай киштии кайҳонӣ ба парвоз мебарояд. ба қарибии мультикҳои нав фақат дар канали Taj Now Plus.